салом, як хабар. Нархи парастори кӯдакон дар боғчаҳои давлатӣ боло рафт. ин ба афзоиши ҳаҷми нишондиҳанда барои ҳисобҳо вобаста мебошад. Ба ин тариқ аз 1 январи соли 2024 ҳаққи парастории кӯдакон дар боғчаҳои давлатӣ ба андозаи 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё худ дар ҳаҷми 144 сомонӣ муқаррар гардидааст. ин нарх танҳо барои шаҳрҳои Душанбе, Бохтар ва Хуҷанд мебошад. Дар манотиқи дигар нархи нигоҳубини кӯдак дар боғчаҳои давлатӣ ба андозаи 1 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё худ 108 сомонӣ муқаррар шудааст. Маблағи нигоҳубинро мебояд дар бонки Амонатбонк супорид ва расиди онро ба маъмурияти боғча пешниҳод кард. дар сурати талаби маблағи иловагӣ ба раёсати маорифи шаҳру навоҳӣ муроҷиат кунед. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.